бунёд ва мавриди истифодабарӣ қарор гирифтани варзишгоҳу толорҳои варзишӣ агар як паҳлӯи тақвият ёфтани варзиш бошад, пас дар ҳолати хуб нигоҳдорӣ шудани иншооти гуногуни соҳа аз масъулон масъулияти бештарро тақозо мекунад, зеро маҳз аз камтаваҷҷӯҳӣ баъзе аз майдончаҳои варзишӣ ҳолати ногуворро касб мекунанд, ки чунин муносибат ба рушди варзиш монеа мегардад. Майдончаи варзишии марказии ноҳияи шаҳри Туз яке аз чунин иншооти соҳа аст, ки ҳолати тозагӣ ва дигар шароити машқу тамрин дар он аз назарҳо дур монда, мавҷуд будани партову хасрӯбаҳо ва кӯҳнаву фарсуда гаштани дарвозаи майдончаи варзишӣ аз он дарак медиҳад, ки масъулон ба ҳолати ободонии он чандон диққат намедиҳанд. дар ҳар як шаҳру ноҳия аз ҷумла ноҳияи шаҳри Туз варзишгоҳи марказӣ мавҷуд буда, барои гузарондани чорабиниҳои калони варзишӣ пешбинӣ гардидааст. ҳарчанд варзишгоҳи марказии ноҳия ба талаботи стандарти ҷаҳонӣ мутобиқ аст, аммо ҳолати имрӯзаи варзишгоҳ кӯҳнаву рангпарида ва фарсуда будани нишастгоҳҳо, набудани шиёру навистаҷоти инъикоскунандаи варзиш далели он аст, ки масъулони соҳа ба ҳолати ободонӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид барои варзишгарон диққати зарурӣ намедиҳанд. бо вуҷуди он ки дастаи футболбозони ноҳия дар чорабиниҳои гуногуни сатҳи вилоятиву ҷумҳуриявӣ ширкати фаъолона дошта ба ҳайати лигаи дуюми вилоятӣ шомиланд, аммо шароит барои футболбозон таваҷҷӯҳ мехоҳад. дар баробари дигар камбудиҳо набудани ҳаммом ва ҳуҷраи либосивазкунӣ барои футболбозони дастаи футболи ноҳия аз ҷумлаи мушкилотест, ки бояд ҳалли худро пайдо кунад. ҳарчанд хостем оид ба вазъи кунунии иншооти варзишӣ бо масъулин суҳбат орем, аммо шахсони масъул аз суҳбат бо мо худдорӣ намуданд. ҳадаф аз таҳияи гузориши таҳлилӣ оид ба вазъи иншооти варзишӣ танҳо ба тақвияти рушди соҳа нигаронида шудааст ва месазад масъулони соҳа ҷиҳати рафъи камбудиҳои ҷойдошта вокуниш нишон диҳанд.